бинандагони гиромӣ, иртиботамонро идома медиҳем. Ёдовар мешавем, ки барномаи имрӯзаи субҳи Тоҷикистон бахшида шудааст ба иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ҳамасола 16 ноябр таҷлил мешавад. ба ин манзур ҳоло суҳбате дорем бо Насимҷон Зарипов, номзади илмҳои таърих, доцент. оё метавон гуфт, ки иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо он ҳадафҳое, ки дошт, дар садди роҳ шудан ба хатарҳое, ки ба ҳастии давлату миллати Тоҷикистон таҳдид мекард, муваффақ шавад ва дар давлати тозаи истиқлоли Тоҷикистон як саҳифаҳои нави таърихро варақ гардон кунад? воқеан раванди кори иҷлосия барои тақдири минбаъдаи давлати ҷавони Тоҷикистон хуб як манбаи ояндасозӣ, манбаи бунёдкорӣ ва манбаи воқеан ҳам давлатсозӣ гардид. бинед аз 23 масъалае, ки дар иҷлосия гузошта шуда буд, 14 он маҳз муфассал ҳал гардид ва он қарорҳое, ки дар иҷлосия қабул гардиданд, қарорҳои воқеан ҳам таърихӣ гаштанд. хуб мо шурӯъ мекунем аз худи интихоби ҳайати нави ҳукумат, аз баргардондани гурезагон, аз худи масъалаи қабули қонуни асосии оянда, яъне конститутсияи мамлакат. хуб ва аз ҳама муҳимтар интихоби хуб сарвари давлат, ки яке аз масъалаҳои асосии иҷлосия дониста мешуданд. ва албатта хуб интихоби яъне сарвари имрӯзаи мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси раиси Шӯрои Олӣ хуб бисёр чизҳоро дар оянда равшан сохт ва бинед, ки дар он вазъи мураккаб хуб сарвари давлати мо яъне иброз доштанд, ки яъне ман кори худро аз сулҳ оғоз мекунам. оё тасаввур кунед, ки дар чунин вазъ барои миллати мо, барои ҷомеаи мо аз сулҳу ваҳдат чизи муҳимтаре буд? Не. барои ҳаминам кори сарвари давлат маҳз аз баргардондани гурезагон, аз муттаҳид сохтани мардум оғоз шуд. маҳз авфи умумӣ ва ниҳоят гузаштани гуноҳи якдигар, ки албатта яке аз принсипҳои асосӣ дар ин ҷо дониста мешавад, моро ба он овард, ки мардуми мо сарҷам шавад ва бузургтарин падидаи охири асри 20 барои миллати мо, яъне сулҳи тоҷиконро эҷод кунад, ки бешак имрӯз ин дастовар, яъне сулҳи тоҷикон, на танҳо аз ҷониби худи кишварҳои мо ё кишварҳои минтақа ҳамчун як таҷриба, балки аз ҷониби ниҳодҳои илмии байналмилалӣ ва хуб ходимони илми байналмилалӣ мавриди таҳқиқ қарор дорад, то ки он ҳамчун як таҷриба ва сулҳ ба иҷлосия ба он алоқаманд аст, ки яъне мо рафта ба сулҳ расидан он дар роҳи муайянкардаи иҷлосия сурат гирифт. ва ба ҳамин хотир воқеан ҳам гуфтан мумкин, ки барқарор шудани артиш, тамоми институтҳои давлатӣ ва ниҳоят пешгирӣ кардани хатари ҷанги шаҳрвандӣ, ки кишвари моро, яъне хуб аз харитаи сиёсӣ нобуд шудани кишвари моро масалан ба миён оварда буд, маҳз дар заминаи ҳамин нишондодҳо яъне пешгирӣ кард. ва ба ҳамин тавр мо 100% гуфта метавонем, ки ин иҷлосия воқеан ҳам оғози хуб давлатсозии навин, оғози бунёдкории навин ва оғози тамоми он дастовардҳое, ки имрӯз мо атрофи онҳо ҳарф мезанему, ифтихор ҳам мекунем, воқеан ҳам зани заминаи асосӣ гардид. дар он шаб рӯз гурӯҳҳои иртиҷоие ба вуҷуд омаданд, ба миён омаданд, ки аз бовари мардум сӯистифода карданд ва печидагиҳои ниҳоят мушкилро ба миён оварданд. ва бо ин сабаб, бо ин ҷурм дар ҷомеаи тозабунёди Тоҷикистон буҳрони бисёр шадиди сиёсиву иқтисодӣ ба миён омад, сар зад ва имрӯз низ дар вазъияти кунунӣ низ метавон аз ҳодисаҳои ҷаҳони муосир ва як қатор кишварҳои минтақа хулоса кард, шоҳид шуд, ки воқеан нашинохтани асли худ, муттаҳид нашудан дар атрофи ғояи муайян ва гумроҳ буданд, тақлид кардан сабаби бадбахтии миллат метавонад бошад. зиндагӣ кардани мардуми тоҷик дар фазои ором, дар фазои осуда, дар таҳти парчами соҳиби истиқлолӣ, ки ҳамеша садои сулҳ танинандоз аст, барои он
афроде ки барои он ҷомеаҳое ки дар гирдоби чунин ҳодисаҳо феълан ғуттавар шуданд орзуанд. шояд хаёли беш нестанд ки оё ба чунин рӯзи босаодат расида метавонанд. бояд таъкид созем ки он нафароне ки воқеан ҳам миллатро парешон карданд, воқеан нафароне ки суистифода аз эътиқоду мазҳаби мардум карданд ва як мардуми воқеан ҳам фарҳангофару таърихию мутамаддинро яъне хостан аз решаҳои таърихӣ аз он арзишҳои фарҳангии худ то ҷои дур созанд, сабабгор ва гунаҳгори асосии он фоҷиаҳои солҳои 90 буданд. ва ман фикр мекунам ки ниҳоят ақли солим, заковати солим ғалаба кард ва миллати мо дарк кард ки пушти он шиорҳову он гуфторҳои ин ғаразхоҳону бадхоҳони миллат на масалан манфиати миллӣ аст, балки манфиати шахсӣ наҳуфтааст. барои ҳаминам ман фикр мекунам ки имрӯз низ вақте ки мо мушоҳида мекунем ки ба воситаҳои ахбори omma аст, иҷтимоӣ аст, суханпардозӣ кардани баъзе аз гурӯҳҳое ки шояд ман намедонам онҳоро тоҷику тоҷикистонӣ гуфтанам шояд хато бошад, мехоҳам боз ҳам ҷомеаи моро ноором созанд. маҳз ҳамун гурӯҳҳо ҳастанд, ҳамун ниҳодҳое ки як маротиб мардумро фирефта карданд, албатта парешон карданд ва ба ҳама он бадбахтиҳое ки сари миллат омад, онҳо гунаҳгор буданд. ва албатта мардуми мо ин чизро хуб медонад. Ман фикр мекунам ин насл дигар насл аст. Барои ин насл манфиатҳои миллат, манфиатҳои давлат, яъне арзиши воло ва мақоми болоро соҳиб ҳастанд ва ҳеҷ як манфиати дигар онҳоро иваз карда наметавонад. ва воқеан ҳам 30 соли даврони истиқлол собит намуд ки забону фарҳанг, таърих, арзишҳои фарҳангии гузаштаи мо ин омилҳои меҳварии муттаҳидсозандаи миллати мо буданд ва ҳастанд. аз ҳамон рӯзҳо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мардум такя карданд, тавонистанд ки бо ҷасорат, бо ғайрат, бо таҷрибаи худ як миллатро, як давлатро аз вартаи нестӣ ба вартаи саодат расонанд. дар ин хусус шумо чӣ мегӯед? интихоби яъне ҷумҳурии президентӣ ин дуруст буд ва воқеан ҳам ба манфиати давлату миллати мо буд. ҳамаи ин дар асоси қонуни асосӣ танзим мешавад, ба он хотир ки бинед конститутсияи амалкунандаи мо, яъне манбаи ҳокимият на як шахси ҷудогона, балки халқро медонад. яъне халқ бевосита ё ба восита дар идораи давлат иштирок мекунад. президент аст, парлумон аст, бинед бо интихоб, бо райпурсӣ халқ сурат мегирад. аз ин лиҳоз яъне манзурам ин аст ки конститутсияи мо аз лиҳози ҳифзи ҳуқуқи инсон ва мавқеи инсон албатта нақши калид ва ин чизам тавонист боварӣ ва эътимоди мардумро ба ҳукумат ва махсусан ба сарвари давлат бештар гардонад. тасаввур кунед ки мо дар бораи иҷлосия ҳарф задем, дар бораи он рӯйдодҳои мураккаби солҳои ибтидои 90 ки миллати моро парешон карданд. барои ин албатта эътиқоду эътимоди мардумро ба кадом васила ба даст овардан? Бо сиёсати ошкоро ва сиёсати воқеан ҳам шаффоф ки сарвари давлат онро дар конститутсия масалан яъне иродаи худашон нагуфтанд ва гуфтанд ки мо ҷумҳурӣ бояд дунявӣ дошта бошем, ҷумҳурӣ ки ба мафкураи ягон ҳизбу гурӯҳ асос наёфтааст. ва маҳз ҳамин омилҳо ва ҳамин принсипҳо буданд ки имрӯз ҷомеаи моро ба ҷомеаи мутамаддин пайванд месозанд. мавқеи мо зина ба зина дар арсаи байналмилал низ шояд ба ҳамин мавқеъгириҳои дурусту шаффофу воқеан ҳам яъне ба манфиати башарият ки равона шудааст пушту паноҳ меёбад ва дастгирӣ низ меёбад. таҷрибаи он 30 солаи даврони истиқлол ҳам собит намуд ки яъне бештари пешниҳоду таклифҳои мо дар сатҳи ҷомеаи башарӣ ба он хотир дастгирӣ меёбанд ки онҳо яъне ба манфиати ҷомеаи башарӣ ҳастанд, онҳо ба созишу сулҳпарварона ҳастанд. ба ҳамин хотир албатта инҳо аз таҷрибаи таърихии мо ба даст омаданд. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо Насимҷон Зарипов, номзади илмҳои таърих, датсенд.